дар арафаи таҷлили рӯзи Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ки чун ҳамасола 6 ноябр қайд карда мешавад, дар корхонаву ташкилот, идораву муассисаҳо новобаста аз шакли моликият, чорабиниву ҳамоиш ва мизҳои мудаввар доир карда мешавад. Рӯзи гузашта баробари мушовири раиси шаҳр Бобомурод Тешаев дар толори машваратии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода бо фарогирии кормандони дастгоҳ мизи мудаввар доир карда шуд. дар ин нишаст доири моҳият ва мавқеи моддаву бобҳои Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон суханронӣ карда шуд. зикр гардид ки Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон санади муҳими сиёсӣ ва шиносномаи миллати тоҷик эътироф гардидааст, ки дар он ҳуқуқу озодиҳои шахс ҳимоя ва ҳифз карда мешавад. дар ҳафти ҳамоиш иштирокдорон қайд карданд ки халқи Тоҷикистон қисми ҷудонашавандаи ҷомеаи ҷаҳон буда худро дар назди наслҳои гузашта, ҳозира ва оянда масъул ва вазифадор мешуморад. таъмини соҳибихтиёрии давлати худ ва рушду камоли онро дарк намуда, озодӣ ва ҳуқуқи шахсро муқаддас шуморида, баробар ҳуқуқи тамоми миллату халқиятро эътироф карда, бунёди ҷомеаи адолатпарварро вазифаи худ мешуморад. дар моддаи яки Конститутсия оварда шудааст ки Ҷумҳурии Тоҷикистон давлати соҳибихтиёр, демократӣ, ҳуқуқбунёд, дунявӣ ва ягона мебошад. Тоҷикистон давлати иҷтимоӣ буда барои ҳар як инсон шароити зиндагии арзанда ва инкишофи озодонаро фароҳам меорад. аҳли нишаст дар самти дигар паҳлӯҳои моддаву бобҳои Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон андешаронӣ карда, фикру назари худро озодона баён доштанд. интизор меравад ки чунин чорабинӣ, нишасту мизҳои мудаввар то таҷлили рӯзи Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар қаламрави шаҳри Турсунзода баргузор хоҳад шуд. Собирҷон Саидов, Дилмурод Шарипов, хабар.